Салому алайкум, бародаро, тамошобинои канали Бобоҷон Медиа. Бародарҷоно, чӣ хеле мебинен, мо дар як хона қарор дорем дар ноҳияи Ҳамадонӣ, Московский район, ватани худам да. Короче, як апамон бигем, ана телефон кард. Рости гап, ман ҳамун вақти Туркияда будам, аяму чен мара хоҳиш кардеста. Вазъиятош беҳад, бигем, вазминай. Духтарчаш ба дунё омадак, хай, бепулира медонед ку, бародаро. Япа худаш саломатиш хуб нестай, кор намекунад, бо дар як ҳолате ки, бигем, шавҳарашам партофтагиша, оз бо худаш ҳамаша нақл мекунад. Фарзандаш 12 соат, гуфт, чанд соат, бигем, ҳаёти рӯшана дидай, дунёи рӯшана, бигем, гузашта шидай. Хай, Аллоҳ раҳматш кунава. Бечора 12 соат, бигем, дунёи рӯшана дидай, Аллоҳ раҳматш кунад. Иншолло, ки мегӯянд ку, тифли навзод мисли як фариштаай. Иншолло, ки бегуноҳ рафт. Мисол, мову шумо гуноҳ қатӣ бирем, ӯ бегуноҳ рафтагиай. Хай, бародаро, гапа зиёд намекунем. Хулосаи гап ҳаме, ки апози вазъиятш, бигем, саломатиш хуб нест, дуруно ҳама касалай, оз бо худаш мефаҳмона. Хайна, духтарчашани айдаст додак, Аллоҳ раҳматш кунад. Бо ду тайга фарзандаш ози ҳамиҷада пеш шидай. Ози хитон ба чашмотон мебинен, апа ҳамаша бо гап мезана. Хоҳиш мекунам, ҳамин навора тамошо кунен. Ози ина апа худиш гап мезана, иншоалло. Салому алайкум. Ин апа ку чӣ чизе боша, ҳамаша хиш рукан, бародаро, да бифаҳмонед. Шумо сабаби ҳами файрод кардантон чия? Ба чӣ сабаб ин ҳами мара файрод карден? Амира бародаро да хуш рӯ карда ҳамҷа мефаҳмонден. Камтар баланд гап занен, ки бишнаванд, апа. Ассалому алайкум, бародарои аҳли ислом. Худованд ҳаматона нигаҳбон боша. Ман ҳам як кара занг задам. Хай, духтарам ай дунё гузашт. Бачаи калоним интернат мехонад, дутаи дигаршам интернат бояд биспорем. Хай, Худо хоста боша, иншоалло, бо амри Худо ҳамаш насибу тақдир буда. Хай, рӯзи духтари ман амиқа буда. Як моҳ пеш духтар дор шидам, духтарам ай дунё гузашт. Хай, Худо тани ёша сиҳат куна, умри дарозшон бита. Худованд ҳамаи бандаоша нигаҳбон боша. Бачаи калонам хондестай, Худо нигаҳш дора, интернати махсуси ҷумҳуриявида хондестай. Бачаи басавод чидаст, ёша мехоҳ, мега, ранги якам бирем интернат бихонем, мо ҳам басавод шавем. Хайна, бо ахчон гап занен, ахчон хоҳиши. Ку ҷиян, худат гап зад ку, чӣ гуфтани ҳами акаоша? Ассалому алайкум. Ака, дадара, апо, Тағо. Тағо. Мехоҳи интернат бирай бихонӣ? Гап за, охи, маз. Гап за, гап за, ҷиян. Иҷа ҳамаш акоу апотай тамошо дора. Қадина акот, апот, ҳамаш чишун гуфтанӣ? Шумо ёрдам кунед модар. Мо бирем дар интернати чиям бихонем, ранги акаҷонам басавод шед. Бародаро, хай, ҷиян оли майдаи камтар хича гум мекуна гап заданда. Мақсад, ки ами ҷиянакора, хайна, гуфти гапо, апа чӣ дарде дошта боша, чӣ беморӣ дошта боша, ба ҳамаш сабр мекуна. Не ки ба хотири ин ами ҷияно, инам ба хотири амиё, ай барои Аллоҳ, чанди фарқ надорад, 10 сумай, чанди ки ай дастат меояд. Агар ин амира 10 000 одам бина, агар як сумӣ ки партояд, 10 000 сомон мешавад. Фақат хосай барои Аллоҳ кӯмактона бирасонем, бародаро, хоҳиш мекунам. Фақат хосай барои Аллоҳ. Просто ҳами апа худаш ина шоҳида, ба Худо, дар Туркия буда, мара чика буд, ма гуфтам, соқ саломат биём ватан, аями райони худмонай. Ба Худо, ина нав вақт ёфтем, ина омад мара як мошин, нав вақт ёфтем, ина апара омадам, дидам ку апа бо ягон чиз гап. Ман ка худам айварашил мешавам, зодаи Кировам. Дар Киров, ака, атам раҳматия Киров буд, ман таваллудам зодаи Кироваю, дар Варашил қатиючам калон шидагиема. Хайна, 7 сол мешавам, ами квартирада квартиран мешинам. Ин хона квартира на? Квартиран мешинам. Хай, бозори ям Московскида савдо мекунам. Хай, Худоро шукр, Худо баракат да корвон, савдогарои корвона, хай, амво хела ёрдам кан. Хай, ҳисоби амво гӯям, фарзандои ма мехӯранд, мепӯшанд, Худоро шукр, Худо баракати дунё рафташон. Қарз ман роӣ мекунам, бечора хучон борам роӣ мекунам, ки ту савдо капа, саломатита нигоҳ ка. Хай, саломатӣ ма, Худоро шукр, ака. Камтар беҳтар шидама, дахтаро мегӯянд, ки ту бармисада хоб кун. Ман хина кӯдакҳо қати хоб карда наметавонам. Одам надорам, ки фарзандои маро нигоҳ кунад, ки ма барам дар больница хоб кунам. Ҳамёра ёрдам кунем аз барои Худо, 1 сумай, 2 сумай, 5 сумай, 10 сумай. Худованд хайртона қабул кунава. Гуфти гапо, одам маҷбур мешава, ки муроҷиат мекунад. Ҳамои бачаҳо, духтари ман бихона, ҳами ояндаи давлатай, ояндаи ҳами моҳай. Худо нигаҳшон бидора. Гуфти гапҳо, фарзанда мега азиза, одобашаю азизтар. Хай, ҳеҷ каса намефора фарзандаш ба раи бад бирава. Худо бихонам, бахчона одам шаванд, бачаҳои хуб шаванд, бачаҳои ба эмон шаванд, дахтар шаванд, хизматгори халқи мардум шаванд. Одам бихона, хондагиш хуба. Хай, ман ина худам нахондум, азоб кашидестам. Ман мехондум, гуфти гапа, таваккал додар медоштум, имрӯз ман қахор намешидам. Ҳами ҳамаи бандаҳои Худо барои ма ака, барои ма додар, барои ма фарзанди падар. Ҳами хел зиндагӣ дорум, чӣ кор кунам? Хай, шукрона мекунам, квартирантам бошам, шукронаи Аллоҳ мекунам. Хай, ҳамқа ёрдам кунам бандаҳои Худо, ки ман ҳамёра интернат биспорам. Ман худам камтар соз шам, хезам, бирам кор кунам, ҳамёда 1 сотих замина, 2 сотих замина бигирам, як хона, як баракай кунамшон. Худоро шукр, даст пои сиҳату саломат дорам. Ма қаср намехом. Ҳами мурдум, рафтам, хонама намебарам, ҳами квартирантам, шукронаи Худо мекунам. Худо баракат та соҳибхонара, ки моро ҳами квартирант шунондаст. Намиҷа не мора, гуфти гапҳо, бахе мега, не ягон гап баши, то вақте ки ҳастӣ намиҷа биши. Хай, хонаи мардум дар як сол мешинӣ, 10 сол мешинӣ. Фарзандон калон шидестан, Худоро шукр. Бояд ё дар хона боша, бояд ё сарпаноҳ дошта бошам, бояд дар сари ма азоб накашанд. Хайр, падариам хеле насибшон будаем, хеле падар, ки ай ҳолшон бохабар нест, не аюш, не аюш. Хай, шукронаи фарзандо мекунам. Худованд фарзандои солимам додааст. Худо бефарзандоро фарзанддор кунава. Худованд тани сиҳати фарзандомона бита. Шукронаи Аллоҳ мекунем ба дарди ғамои Аллоҳ. Чӣ кор кунем? Хайна, имрӯз рӯзи ҷумъаи, духтари ман рӯзи ҷумъа, 27-уми март ба дунё омад. Бо ҳам рӯзи ҷумъаи муборак ай дунё гузашт. Хайр, фариштаю, Худо ҷош ҷаннат боша, дастгири охиратам боша. Хай, дар и дунё ман дорум, дар дунёи охират ман дорум, раҳ нигоҳ мекардаги. Шукронаи Парвардигор, шукронаи дарду ғамо мекунам, ба ҳама шукронаи Аллоҳ мекунам. Худованд сабр бита. Баъд, бародаро, як чиза бугум, ки хоҳиш мекунам, ки ами вақти апа дар телефон мекунен, мисол, ай ҳолш пурсидани, пеш аз телефон кардан аввал апатона, хоҳартона ё модар ё духтартона, фарқ надора, хонаводатона пеши чашм биёрен. Ба чӣ хотир и гапа мегӯм, ки баъзе беномусҳо ҳастае, ки ами хел апаҳо вақти зуршон меян, муроҷиат мекунанд ва Аллоҳ қасаман, телефон мекунанд: «Хай, вош ба хайра», мега, «шук нести ту дастуда чӣ мекунанд?» Дар соат 2-и шаб, 3-и шаб ма дар таи шикоятҳо бисёр шидами апоҳое, ки видео мекунам. Майли, и гапҳошон чизои безеб рӯӣ мекунанд, видеову картинкҳои безеб рӯӣ мекунанд, даже голос метаҳанд, ки фалон ҷо та видео ки роӣ ки мо дамонаме чанд қад мепартоем ё тоба кам Худо чиёи чун аз сурат гирифта роӣ мекунанд. Камтар имон, имонам дар корай. Хоҳиш мекунам, пеши ами апара телефон кардантон аввал апа, хоҳар, намедонам, зан, духтари хитона фикр кунен, баъд ай барои Аллоҳ зангш бизанен, ай ҳолаш пурсен. Ку апа, чӣ коғазай ку амёра мегуфтем? Ҳамаш барои асаб, фақат ман асабом монда шудагия дар зиндагӣ. Хай, ман се бор шикаст хӯрдум. Якум вақт надидам, дуюм вақт надидам. Хай, дуюм вақтм як фарзанд дорум, як бача дорум, интернати махсуси ҷумҳуриявида мехонад. Ина тай дигаш, хай, сета буд, раҳматиш гузашт, сета дига шавҳар. Хай, чӣ кор кунам? Ман, гуфти гапҳо, дар зиндагӣ се бор шикаст хӯрдам, дига намехоҳам шавҳар кардан. Худо тани сиҳати ҳамин фарзандом та, ҳам падаршон мешавам, ҳам модаршон мешавам. То вақте ки ҳаёт зиндаем, барои фарзандом ҷонма метам. Иншолло, апа. Иншолло, рӯзи фарзандомам мебарам, ҳамоқа ки ман ҳуҷҷатҳои ҳамёра туғрӣ кунам, қайди шаҳрда бояд. Иншолло, ёрдамат мекунанд. Аму картатуна як бор такрор кунем, фаромӯш нашава. Айдаани хитон картатуна бишнавам, бо хубай. Як бор аму бугем. 906. Душанбе Сития. 906 11 20 59. Бо як бор дига. 906 11 20 59. И ба фикрам, ҳамин номерот ҳам простой кор мекунад, ҳам Ватсап ҳам дора. Бо. Картаи дига дар Вавилон мамастай. Хеле шад, як бор такрор кунед, яке ҳамун кас. 88 25 89 37. И чӣ картай? Иам Душанбе. Ҳардуш да Душанбе Сития? Аби номерам. Ана, бародаро, кадомед ки мисол мехоҳем, простой ҳамин номерода простой ҳам метавонед занг бизанед ё ватсап шуда, ки мисол наи ҷиянора ай ҳолаш ба хабар шен. Хай, кадомед ки бо инаи рӯзпага идай ҳаст, ҷавонмардое ки харид мекунанд, нояи Ҳамадонӣ пурай ҷавонмардое ба номусай. Ин ҳами даруни район дай квартираш, ҳами даруни район дай, пеши бозор, пишти ҳами бозор дай. Як мебинӣ, бо харид мекунай, инаи ҷиянода харид мекунай, меоен, иншаалло, савобай. Апа ҳамун нафарои ёрдам мекунай, як бурда як дуошон бите. Худованд баракат битай. Хайҷа хайрхоҳо бисёр будай. Ами видеое ки кай Қори Раҳматулло кард, ай ами Муминобод да нафар, се нафар хай занг зад, ай ҳолмо бохабар шид. Хай, Худованд баракат та. Иншолло, ёрдам мекунам. Ай ами колхози Ленин буда, я тай дигаршам занг зад, хай ҳамдардӣ баён кардан. Хай, Худованд баракатшон бита, Худованд хайрошонро ба даргош қабул кунад, Худованд хайрошон дастгири охиратшон шава. Худо чӣ муроду мақсаде доранд, ба муроду мақсадашон бирасанд. Хай, дунё дар рӯза мега хубе ки дар об парто. Иншоалло, Худованд худаш ғамхори ҳамаи мо бандаош аста, як тоқаи фарзандои мане. Худованд ҳамаи бандаоша нигаҳбон боша, бемороша шифои комил бита, муҳоҷирора Худованд нигаҳбон боша, касое ки хай дураи ватанай, бародарову апаву хоҳаро ки дур аз ватананд, Худованд нигаҳбоншон боша. Худо ҳеҷ бандаша хор накунад. Худованд ғамхори ҳамаи мо бандаҳо боша. Худо ҳеҷ бандаша сарсону саргардон накунад, бемороша шифо бита, гузаштагошона тариқи раҳмат шоистаи ҷаннат гардона, ё Кавсар серобу гардона. Бародаро, хайна апа худаш ҳамаша бо фаҳмонда. Ба хотири апа худашам накунед, ба хотири нами дикта будаки хурдсол, ай барои Аллоҳ кунед. Ақаллан мега амиқае ки хича камакак лечение кунава, инам ёра бара да ана интернета биспора. Ана хай, медонед ки ай тарафи давлат нигоҳ биншон мекунанд даша. Ҳами ӯ қадар бисёр дар кораш нест. Ҳами ай барои Аллоҳ чанд сумӣ ки ҳами ҳар кадимид мебинен, кадимид ки натонен, ами о дар ҳаққи ҳам фарзанди гузаштагиш як дуо мекунен. Гузаштаги дунё хуб, рӯзи муборак. Ай Худованд сабр мутакка модар кон, ки фарзанд чай дунё ай даст додаги, ай дунё рафтаги. Хай, месӯзи, сад накни модарай. Ҷигарбанд тай даст рафт, то вақте ҳаёт зиндаи месӯзи барои фарзанд. Хай, шукронаи Аллоҳ мекунам, шукронаи зиндаоша мекунам. Худо тани сиҳати фарзандон абта, умри дароз шуд. Чӣ кард? Кадомед ки агар кӯмак кардаам наметонем, акоз медонам, любой одам картаи Душанбе Сити ягон карта дорад. Любой кас нахоҳӣ дар ҳамн карта 10 сома надошта бошӣ, ҳама дора, ман медонам. Хай, Худо ҳама табита. Ями 1 сумия, 10 сумия, 100 сумӣ, чанд сумӣ метавонед, ҳар кадомит агар партоед, иншаалло, ки иапам камудиш буд мешавад. Худаш ҳаминаи рӯзпага иди қурбонай, ба хотири Аллоҳ кунед. Ана, баъд ира бугум, бародаро, ки кадомид ки бигем сум надорам, кӯмак ка наметавонам, ами лайк мондан, видеоро дар ҳар ҷо паҳн кардантон, иншаалло, савобай шумо сабаб мешавед. Шояд ки ай ма намебина, ай историяи каги ту мебина, дар ватсапат мемонӣ ё группаҳо да мепартои ссылка ша, шояд ки ту сабаб мешавӣ, ай ҳамуҷа ёрдам мекунад, ё ки комментария менависонӣ, дутай, сетай, чортай, панҷта, чандтай комменти метавонӣ, наму комментария таам метавона видеора бо паҳн кунава, ияпара ёрдам кунад, ё ин ки комментҳое ки дигаро навиштагиан, амвода яктаи лайк монед, наму навиштагӣ дигарода лайк монед, ана мо ҳами паҳн мекунам. Аввал лайка монену баъд коммент кунен ё комменти дигарода бо лайк монед. Худованд нигаҳбонтон боша. Хайна, ҳоли апара хитон ба чишумтон дидем. Мо ҳам майда майда ҳаракат карда мерем. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Ана, хайна, апа, иншолло, ман боварӣ дорам, ҳамаш ба номусанд. Иншолло, именно мардуми ҳамин ноҳияи Ҳамадонӣ ҳамин видеоро паҳн мекунанд, лайк мемонанд, коммент мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Бо кадомиш битонанд, ҳами территория ҳамиҷа бошанд, меоянд. Хонат ин ҳам пишти бозор, дар як қадамра меянд, хабар мегиранд. Пеши омадан ё простой зангит мезананд, ё дар ватсапат. Нишон мети адреса, меоянд, иншоалло. Хайр, бародаро, Худованд ҳамата нигаҳбон боша, дар паноҳи Аллоҳ бошем. Видеои ояндада, иншоалло, ки бо ман мефаҳмонам, ки апара кӣ ёрдам кард, ай куҷоҳо омадан ба пеша. Ман бовар дорам, ай дигар чи ай тарафи Муминобод бошад, чи ай Ховалин бошад, чи Фархор, намедонам, Восе, ай любой ҷо, ман медонам, одамои даст ба хайр ҳастанд. Иншаалло, омадан барои ӯра ҳеч миян, дастошон пир хабар мегиранд. Мардими мо хайрхоҳанд. Хайр, ба навори дигара мегӯем, ки ай куҷоҳо омадан ё ки кадом бародар ай куҷо буд, мисол, суми нарман ёрдамаш кард. Хайр, бо видеои оянда ҳамаша медонтон. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон, бародаро.